молияи ман роҳ усулҳои пул ёфтан, истифодаи имконият ва идораи сарват. дуруст сомиёни гиромӣ, чунин ба назар мерасад ки ҳоло аксарияте ки шумо мешиносед қарздоранд ва қисми дигар дар суроғи қарзҳои худ саргардон. воқеан ҳам ҳар ду ҳолат душвор аст, ҳам аз касе қарздор будан ва ҳам ба касе пул додану онро бозпас гирифта натавонистан. ин навбат мо дар мавриди қарздорӣ хоҳем гуфт. чӣ тавр бояд ба чоҳи қарз наафтид, чӣ гуна аз қарз бояд халос шуд ва роҳи озодии молиявӣ кадом аст? аввалтар аз ҳама ба ин савол ҷавоб бигӯед ки шумо чанд сол аст кор мекунед. баъди ин бигӯед ки чаро бояд то имрӯз дар суроғи пул бошед, чаро то имрӯз мустақилияти молиявиро эҳсос накардаед. оё пулҳои шумо бароятон даромад ва фоида меорад? чӣ активҳоро шумо ҳоло дар ихтиёр доред? баъди 10-15 сол вазъи иқтисодӣ ва молиявии шумо чӣ гуна хоҳад буд? кӯшиш кунед ки ба ин саволҳо мустақилона ҷавоб ёбед. аз рӯи баъзе ҳисобҳо дар ҳудуди Федератсияи Русия тахминан 90% аҳолии болиғ қарзу кредит дорад. мемонад 10%. аз он 10% шояд 3% мардуми сарватманду бой аст ки даромади худро дар декларатсия қайд мекунад. ҳудуди 3% дигар шояд ҳамин корро накунанд. яъне маълум мешавад ки фақат 1% мардум он ҷо қарздор набудааст. ин аз 100 кас фақат 1 кас аст. биёед ҳамин ҳолатро баррасӣ мекунем ки чӣ тавр мардум қарздор мешаванд. таҷриба нишон медиҳад ки ҳар қадар тиҷорат бузург аст, ҳамон қадар ҳаҷми қарздорӣ ҳам афзун будааст. хатои аввал ин аст ки шахс хароҷоти ҳангуфтеро ба нақша мегирад. варианти дуруст ин аст ки шахс бояд даромадро ба нақша гирад. як ба атроф бинигаред ки чӣ ҳодиса аст. тамоми мардуми пулдор ба фурӯш машғуланд, савдо карда истоданд. фақат агар телефонатонро ҳисоб кунем, шумо ҳар сония ба буҷаи ширкати мобилӣ пул ворид карда истодед. агар телевизор тамошо карда истодед, пас ҳар сония ширкати фурӯши барқ пул дарёфт карда истодааст. бозори нав, маҳсулот ва хизматрасонии нав, қонеъ сохтани талаботи мардум, мизоҷон, ҳамин аст сирри асосии комёбӣ. хатои дуюм ин аст ки вақти ба даст овардани даромади бештар ё ҳатто маоши бештар, шумо дарҳол хароҷоти худро ҳам зиёд мекунед. чизеро мехаред ки масалан моҳи гузашта дар хаёли он набудед ва мисли ин. пас чӣ фарқ будааст ки даромадатон бештар шуду шумо харҷро ҳам афзун кардед? хароҷот ин аксаран чизи доимӣ аст, аммо даромад доимӣ нест. ҳатто сарватмандони машҳур ҳам даромади якхелаву доимӣ надоранд. он каму беш мешавад. кам кардани хароҷоти худ кори осон нест. гузашта аз ин мо харҷе дорем ки онро аслан кам карда ҳам намешавад. масалан пули барқу обро ҳатман бояд пардохт, пули таҳсилро бояд пардохт кард ва мисли ин. ҳамин чизро набояд фаромӯш кард. даромад аслан аз як қатор омилҳое вобаста аст ки ба баъзеи онҳо шумо аслан таъсиргузорӣ карда наметавонед. хатои сеюмам ин аст ки шумо барои пӯшонидани қарзатон иловатан боз аз ҷои дигар ё аз каси дигаре қарз мегиред. шумо бо ин тартиб масъулияти худро боз ҳам бештар кардед. маълум аст ки мушкили шумо он вақт ҳам пурра осон намешавад. хатои чорум дар кофтуков ва ҷустани пулҳои осону бедарди миён аст. вақте ки шахс ҳис мекунад ки тиҷораташ коҳиш меёбад, сохтори ширкаташ вайрон шуда истодааст, фавран дар суроғи пул мешавад ва мехоҳад вазъро ислоҳ кунад. аксаран шахс ҳангоми фишори бештар аз қарздорон худро нороҳат эҳсос мекунад ва роҳафтода мешавад. хатои дигар ҳанӯз дар ҳоли бад шудани авзои як ширкату коргоҳ дар андешаи таъсиси ширкати дигар ва тиҷорати дигар шудан аст. соҳибкорони огоҳ ҳатман вақти ошноӣ бо шарики тиҷоратиашон аз гузаштаи дури ӯ огоҳ мешаванд. шарик будан ва ё ҳамкории тиҷоратӣ ва пулӣ доштан бо шахсе ки қарзи гарон дорад ҳатман ба манфиати шумо нахоҳад буд. мо дар ин нашр чанд хатоеро гуфтем ки содир кардани он боиси қарздорӣ мешавад. яъне ҳамзамон мо ногуфта гуфтем ки барои озодӣ аз қарз чӣ кор бояд кард ё дурусттараш чӣ корро бояд накард. нуқтаи дигари муҳим ки набояд фаромӯш кард ин аст ки мегӯянд ҳама гуноҳи шаҳид ҳам бахшида мешавад ба ҷуз қарзи ӯ. субҳон ҷалилов будам. кӯшиш кунед ки қарздор набошед. молияи ман роҳ усулҳои пул ёфтан, истифодаи имконият ва идораи сарват.